кӯдаки 9 сола бо номи Ларан Симмонс дар донишгоҳи техникии шаҳри Эйндховени Нидерландия таҳсил мекунад. Ин кӯдаки боистеъдод дар шаҳри Остенде, Белгия таваллуд шудааст. Ӯ мактаби ибтидоиро давоми 2 сол ва мактаби миёнаро бошад давоми 1.5 сол хатм кардааст. Ба донишгоҳ давоми ҳар ҳафта танҳо як маротиба ба дарс меравад. Пас аз як моҳ Ларан имтиҳон супорида донишгоҳро низ хатм мекунад. падари Ларан Александр Симмонс гуфтааст ки таҳсил барои ӯ ҳамчун машғул шудан ба бозӣ аст. ин кӯдаки 9 сола мавзӯъҳои дарсиеро ки дигар донишҷӯён дар 2 моҳ меомӯзанд давоми як ҳафта аз худ мекардааст. Машғулияти дӯстдоштаи ӯ бо дастгоҳи барқӣ асбобҳоро таъмир намудану ихтироъ кардан аст. Агар дар аксар оилаҳо волидайн кӯдаконашонро барои дарс омӯхтан маҷбур кунанд, падару модари Ларан ки ҳарду табиб ҳастанд, ӯро барои машғул шудан ба бозиҳои гуногун ва муошират бо ҳамсолонаш водор мекунанд. Ларани 9 сола нақша дорад ки унвони доктори илмҳои фалсафаро дар соҳаҳои техникаи барқӣ ва тиббӣ соҳиб шавад.